тамошобинони азиз, имрӯз мехоҳам барои шумо ёд диҳам, ки чӣ хел дар вақти навистан барои ягон шахс аз ин хел навиштаҷоте, ки то дар рӯи он пахш накунем, хонда намешавад, ёд диҳам. салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, барномаи телеграме ки дар телефонамон ҳаст ва ҳар рӯз мисли мо миллион кас дар он гуфтугӯ мекунанд, барои истифодабарандагонаш бисёр чизҳои аҷоиб ва навгониҳоеро пешниҳод мекунад, то аз он хуб истифода барем. тамошобинони азиз, ин аломатро бисёриҳое аз шумо дидаед ё то ҳол надидаед? имрӯз мехоҳам барои шумо ёд диҳам, ки чӣ хел дар вақти навистан барои ягон шахс аз ин хел навиштаҷоте, ки то дар рӯи он пахш накунем, хонда намешавад, ёд диҳам. барои ин кор дар ҷои паёмнависии телеграм дохил мешавем ва якеро интихоб мекунем. касе ки барои шумо дар кор бошад, барои ҳамон шахс дар ҷои навишт дохил мешавем ва якеро интихоб мекунем. касе ки барои шумо дар кор бошад, ба ҳамон шахс дар ҷои навишт хати ростро ду бор пахш мекунем ва баъди ин гапамонро ба он шахс менависем. чизе навистанӣ бошед дӯстони азиз. ва дар охир боз ду бори дигар ҳамон хатро мемонем ва ба он шахс равон мекунем. баъди равон кардан чӣ хеле мебинед дӯстони азиз, он навиштаҷоти мо рафт ба он шахс ва то дар рӯи он пахш накунад, инро дида наметавонад. тамошобинони азиз, ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам каме ҳам бошад бароятон даркорӣ ва аҷоиб буд. агар фикру андешае доред, барои мо дар зери видео нависед. то омӯзишҳои навбатӣ, худо нигаҳбон.